Ҳаматон салом алайкум, дӯстони азиз. Шумо дар канали Таҷ Авто қарор доред. Бардорем имрӯз шуморо аз нарху нои портерҳои сери вагон бохабар мезидем. Ба канал обуна шавед ва лайк мондан фаромӯш накунед, бардоро. Камтар поддержка бисёртар кунед, бардоро. Мо омада монда гуфтаги мошинатонро съёмка кардан мегирем. Ин сери вагон инҷо ҳозир портер фуҳадост. Мерем якта якта навор мегирем то ҳадди имкон. Рафтем, шумо ҳам лайк задан мегирем, бародаро, ва дар комментарио нависта мегирем, чӣ хел портеро дар бошад. Аробаю ҳама чи омадааст инҷа. Официальная регистрация в Москве. Регистрация. Продленная регистрация через МФЦ. Напишите на WhatsApp. Имеет большой стаж в Москве. Арабайı bindi orada. Омада мегирем, бародаро, сери вагон рӯзи душанбе, сешанбе. Бародаро, портер ҳасту соҳиб дорад, надорад, фикришам. Ина, бародаро, портер, соҳибои портер съёмкунӣ намемонам, намедонам барои чӣ. Хай, нарху набоша мегӯем, бародаро, 100-та 105-та намехоҳем. Ҳозир гуфтостиям, ҳозир ҳаракат карда ягонташа мегирем. Бародаро, авантчиҳое бинед, 14, 15, 16, ҳамаш ки як панҷ инҷа будааст. 14, бародаро, 15 будааст. Мошин вагон, соли 2015, мотора 1.6, бензин. Номерош дака бошад дигар, марҳамат. 92 988 4 6 будааст. Ина К5, 14 солаш, мотораи ду мешавад, бародаро, бензини. Номерош 92 775 42 00. Инҷа боз мерем, бародаро, аввай тараф портеры ба навор мегирем, яктига лайка задан мегирем. К5, якти дига Соната, Спартеш, лабочо. Бародаро, ина омадем, ҳозир якта якта навор мегирем. Лайкҳое, лайкҳое бизанем, бародаро. Не, портер ду будааст. Солаш чанд бошад? Не, солаша мебинем, солаша нанависӣ будааст. Хай, портер ду, мотора 133, бародаро. Ина мошинча тоза як. Номерашо мебинем, занг зада мошина нарху навоша пуста мегирем, бародаро. 92 790 56 56, бародаро. Мошинча тоза як. Харидоро бошад, марҳамат, занг задан бигирем, бародаро. Номераша мондем. Баъд, бародаро, вай сери вагон вози фуроад осу мошинои, лекин соҳибош съёмка накун гуфтааст. Асабему съёмка карда натонистем, лекин нархоша пурсидем. Баъзеош 100 000, 105 000, ҳар хел савдош диги. Сасяни мошина нигоҳ кунад, бародаро. Инам ҳам ту фуроварда мондагӣ, ҳамихе истодааст. Инам вагони. Ина, бародаро, якти дига портер ду будааст. Мошин вагони, солаша хай нанависиям. Номерашон 92 39 18 81 будааст. Занг зада солу нархша пурса мегирем, бародаро. Мошинча камтар кузоваш корош ҳаст, бародаро. Хай, нарху навоша бо пуста мегиред. Номерашона гуфта гузаштам, 92 39 18 81. Харидоро, марҳамат, занг зада пурсед, бародаро. Портер дуи чордара будааст, мотораш интеркулер будааст. Ина. Номерашо мебинем, занг зада савдо ки мегирем. Номерашам намондаи будааст ку. Номерашам намондааст, бародаро. Ҳозир мебинем бо дигарш. Портер 2 будааст. Мошин вагон, соли 2015. Мотораш 133 мешавад. Номерош 92 718 29 85. Харидорҳо бошад, марҳамат, занг зада мошина савдо карда бигирем. Инами состояние мошин. Хеле харидорҳо, марҳамат. Бародаро, Портер 2 якта дига. Солаш 2014, мотораш 133 CRD будааст. Инами состояние мошин, бародаро. Иқа кор надоранд ки. Ин тараф ягон кор надоштааст. Як мойка мекунед, тамом. Ин номерош, бародаро, 92 718 29 85, 92 880 44 45 будааст. 92 773 12 60 будааст. Кени харидоро, марҳамат, занг зада мошина савдо ка бигирем, марҳамат. Якта дига. Портер 2, солаш чанд бошад ина? Солаша нанависааст. Мошин вагон, мотора 133 CRD. Ина ҳам ё 14 ё 15, 14 ба фикрам. Номерош 92 718 29 85, бародаро. Занг зада мошина савдо ка мегиред. Харидоро, марҳамат. Якта дига ин Портер 2 сафед будааст. Вагон. Номерош 92 718 29 85. Ин ҳамашан як одам ба фикрам. Ха, ина телефон кунед, занг зада писам мегиред. Нарху навоша ҳамаша. Нехе холодильникшам будааст. Холодильникҳо дар кор бошад агар, марҳамат. Номераш чанд бошад? Ин номера маҳкам кардааст ку. Ба фикрам, фурӯхтагӣ номера маҳкам кардагӣ. Инаш бинем. Ин портерчи ҳам тоза будааст. Бинем кани. Солаи 2014 будааст. Мотора 133 CRD. Мошинча беҳад тоза. Ягон кор надорад, бародаро. Салонаш кожаный салон, коробкаш механик будааст. Ҳолати баллонош нав. Ина, бародаро. Келташ даст ме? Ҳа, мошинча тоза ина. Номерашро мебинем. Занг зада. Кондиционер, кондиционер ҳамаш кор мекунад, да? Номерашон 92 929 97 36, 918 89 26. 11 ё 91 ме? 91. 91. Ина скриншот кунед, бародаро, занг занед. Мошинча тоза як. Харидорҳо, марҳамат. Краска родной, ягон ваяш неста ина. Яхти кузовош ба камта камта кор будааст, чи не, бародаро. Ина занг зада савдо ка гирифтан. Чанд пул киси? 112. 100 чанд? 12. 112 ҳазор будааст, савдо мешудааст, бародаро. Марҳамат. Ин тараф мегузарем ҳозир. Мерам, тоза як будааст неки. Хай, занг зада савдо ка мегирем, бародаро. Соҳибаш баъзеҳош ҳаст, баъзеҳош нест аст. 2016, автомат будааст. Мошин вагони 92 72 44 08 будааст. Ҳолати баллонош беҳтарин. Кожаный салон. Коробкаш автомат гуфтем. Якти дига сафедаш будааст. 2015, мошин вагон, 92 72 44 08 будааст. Харидорҳо, марҳамат, мошинчаҳо тоза будааст, инами ҳардуш. Тоза як. Занг зада савдо ка бигирем. Ина, бародарҷони ма, то ҳадди имкон съём кардем. Лекин вай тараф боз фурӯвардосияну соҳибош съёмка накун гуфтосиян, асаби съёмка карда натонистем, бахши зиёд, бародаро. Лекин лайка фаромӯш накунем, бародаро. Ина чӣ хел мошино дар кор бошад агар, дар комментарий нависан гиред, мо омада омада съём карда мегирем. Ин портоҳо ҳам шаб ҳами сари вагона мошинашо партофтам ки Чандта бародар нависанд, ки бародар, Портер, Портери сери вагонро як съёмка кун. Ина омадем, но съёмка карда нашуду. Хай, ина инҷа фуроварда мондагиҳош ҳаст, инҷа съёмка кардем. Намехе, бародаро, лайкотона фаромӯш накунед. Сатан бигинем, Сантафе че бинед, Сантафе мошинча тоза, як хушрӯча, гап нест. Неки мошина харидоро боша, марҳамат. Автомат будааст мошин, вагони 92 833 59 88. Марҳамат, бародарҷонам, ҳамун лайка задан бигирем.